ҷалол шарифов бо истифода аз ин дастгоҳ барои сохтани табақ кундаҳои чӯбро бо қолаби муайян метарошад. қисмати корҳои дигари усто барои сохтани табақ баъди шакл гирифтани чӯб шурӯъ мегардад. ин маҳсулоти тайёр меҳнати дастии имрӯзаи ҷалол мебошад. болои табақҳо боз як табақи дигар зам гашт. дар деҳаи восиобод деҳоти ба номи абдиавазов дар ноҳияи восе муддати 10 сол мешавад ки ин ҳунари мардумиро ҷалол пеш мебарад. ин ҷавони 30 сола аз пешаи интихоб намудааш розӣ аст. ҳунар дар дил дида будем, хеле хостем ки ёд бигирем ҳунара, рафтем пеши устодо масалан нигаҳ кардем, ёд гирифтем, омадем сар кардем, кор кардем, шукри худо хеле шуд. шумо агани падар бобод ягон хуташ намекардед? Не, падарам усто аст, устои табақтро шуде ки не. мо амира тамошо кардем дар пеш чанд кас, масалан ҳавас пайдо шуд, кардем амира то ҳузур пеш бурдем. ами чӣ хел ами завқ дар дили худат пайдо шуд? хая ки ами будан масалан устодо як хеш тавор будан, мерафтем пешон меомадем, нигоҳ мекардем, хай ҳавас пайдо шуда ки ами кори хубай, ҳунари хубай. ёд гирифтем, нишон додан ёд гирифтем, накардестем ҳунара пеш бурдестем то ҳузур. ҷалол дар сохтани табақ аз чӯби дарахти хушкшудаи чормағз истифода менамояд. сифати маҳсулоти истеҳсол намудааш бозоргир мебошад. мисли ин табақ ки онро як рӯз пеш сохтааст, ҳамаи табақҳои сохтааш бо ҳамин монанд зебо ва диданӣ сохта шуданд ки диққати бинандаро ба худ ҷалб намуда ба ҳунари чӯбтарошии усто аҳсан мехонанд. беҳтарин ҳунарай хеле шуд кор кардем, як тақрибан 10 сол шуд кор кардем ҳунарро. соли зиндагӣ пеш мерава ҳунар. сад бо як кас чӣ мекунад? хай сода ҳунарои хубай, ҳунари табақтрошӣ баракат ёфтагем, бале 100% баракат ёфтагем. ҳама тарафа баракат меояд, кор касабаи хубай беҳтарин, мо ягон чӣ надорем аи сода. ҳамин зиндагӣ мо пеш соя пеш рафтеса. хеле сол шуд ҳамин кора масалан мекунем, зиндагимон пеш меравад. камдиро бартараф мекунем сода. бо умеди дар оянда соҳиби устохонаи калон шудан, дар ин кунҷи ҳавлии манзили истиқоматиаш ин устохонаро хоксорона сохтааст. дар самти пеш бурдани ин ҳунари мардумӣ ҷалол мегӯяд ки ҳар коре ки кардааст танҳо бо кӯшиши худаш анҷом додааст. албатта мехоҳем калон кунем корхонаро, масалан шогирд тайёр кунем, хай мешавад осоз. чӣ дар кора шумо? мо дар сай ягон дастгирӣ дар кор ки корамон масалан калонтар кунем, шогирд тайёр кунем, дастгирӣ дар кор мода. ҷалол орзу дорад ки барои тайёр намудани шогирдон ва рушди ин ҳунари мардумӣ дар оянда устохонаи замонавии худро созад ва самъи худро дар рушди ин ҳунари мардумӣ гузорад. мутаассифона барои расидан ба ин ҳадаф имкони молиявӣ надорад. гузориши хоҷа назриев, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид.